Капчапа, гучхеши, укибдан бачо. Получается, Капейск бдан, чизе гав гуфтаган. Ями кор ростай ки ти каса разносил карда. Не, просто. Ягон каса нарасиди. Ягон каса расиди. О, фребот кардаган. Ози даи Челябинск тера ёрдам кардес на бачои тоҷик. Полный рост ҳама гапчапа да сари мо ҳамара ҳал кардестем. Гу ки ҳама соза ҳич катра. Ҳич мара ҳичи намега. Тамом ёрдамат кардестам. Давай, салом. азиз чихеле ки навора диден алло баракат омада и дастгирии шумо алҳамдулилло ки навор ба ними хел шер мардум мерасанд ин хел шер бачаҳои тоҷик мерасанд ки алҳамдулилло ки ин хел дар бари бародарои тоҷик алҳамдулилло чахт местанд. Фаҳмидем бародари азиз, барои ҳам қадар бахилӣ накунен, биқапен, як ҷамъ бошен. аз зеби бадбахто ҳамук паси панҷара иншоалло ба амраи худо. Вот нигоҳ кин бародари азиз, айнан ҳамин хел як бародари дигара кардагиян. Бародара баъд ман дар навори дигаре мегӯм ки аз куҷо ҳаст. Погиза барои урани и пизде сибат мезананашда телеграмада ма ҳамаша мепартом даро ин бародаро. Фақат дастгирии шумо ҳамие ки навора паҳн мекунен алҳамдулилло ки ним хел шербачаҳо мебинаншон иёран ҳамин шербачаҳо сарфарошон мераванд. Ягон майда дига ягон майда исуса накунен. در حق یعنی خیلی جوان مردو جای خیلی مردکو دعا کنیم خدا نگهبان تو. Самый хороший, не обманывает, самая надежная фирма. Никогда не пожалеете. Вот я уже второй раз ехала. Так что не пожалеете. Пусть Аллах, самая хорошая фирма. Пусть Аллах облегчит примет вам. Спасибо большое за приятное слово. салом алейкум бародари азиз, умедворим ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Бародари азиз, хушхабара хушхабарош нигоҳ кунед ки ҳамин бадбахто чӣ хел дар қаб ғалтидана бародари азиз. Хоб тавсиятон метем. Аввал бародари азиз аз ҳар яктан хоҳиш мекунем навори моро паҳн кунем, барое ки бародари азиз мо дар хизмати шумоем. Барои ҳам як лайк, як комментария ва филм ки ҳеҷ ҷот кам намешавад. Нигоҳ ки бародари азиз, кадомед ки кампири ё чара мусфеди падар ҳаҷ роӣ кардани марҳамат ин бародар монда муроҷиат кунед иншоалло ки бе ягон фанд фреб бе ягон мисуса алҳамдулилло ки мебаратон соҳ саломат ба хоси аллоҳ мегира меёратон. Хай мақсад бародаро кадомед ки граница мерен мисол билет харен и поёнда меброя авиакаса ва граница меброя марҳамат занг бизанен пирсокин иншоалло ки фақат айноми бобои лангаре. Хоб сари масъала мием бародари азиз, и бадбахтое ки буданд дар Челябински област ҳамин кор гузаштагӣ буд айни ҳол и бадбахтора алло лаънатшон куна дар қаб ғалтидагиян иншоалло ки таҳти сипос дар ҳар як тайто амонат мехоҳам ки дуо кунем дар ҳаққи ин бадбахто ки аллоҳ хор залилшон кунад дар ҳаму дурун. Нигоҳ куненда бародари азиз, алҳамдулилло ки ман гуфтам ки иншоалло ба амраи худо ё долга намераванд меқапаншон. Барои ҳам қадар чӣ чизе мешава як тайгаш бо навш бромагия ма увошани иншоалло ки пешниҳодтон мекунам унавшани пешниҳодтон мекунам тамошо мекунед телеграмада таъда медорен телеграмаи подписатсия кунен дар телеграма ҳамун наворо меброя ма ушани мегирем мепартом иншоалло ба амраи худо ишани дар қаб меғалтад. имрӯз ба пага иншоалло ё меғалтам ягон майда парво накунен ягон майда чиз накунен. бародарои азиз фаромӯш накунен ки ярохи мусалмон и дуоай дуо ки иншоалло ба амраи худо ку бадбахт кунуш қоқ мешава иншоалло ба амраи худо аллоҳ ҳамин хелиш мекуна ки хор залилиш мекуна. барои ҳам қад шербачаҳо байни мо худмон яъне ки бояд дружна бошем, бояд якдигар фаҳмӣ кунем. байни мода бояд ки бародарӣ боша. бародарӣ баробарӣ мега. муъмин бародари муъмин аст. барои ҳам қадар лишни гапҳои лишни чиз накунем бародаро. фақат дуо кунен биқапен шербачаҳо иншоалло ки пешравиҳо айпешай. худо нигаҳбонтон бошад.